ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 16 декабри соли 2025 сол хоб навори хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ дар канали Сауду ТЖ пешкаштон мешавад. Тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда 10 дона хона ва квартира ҳастад ки наворш мекунем. Тамошо кунем. баъдан аз куҷо хона, замин, мошин, квартира чизе дар кора дар таги комментар нависен. худо хоҳад навортон мекунем, пешкаштон мекунем. видеоҳода дӯстон ҳаракат карда рафти тамошои наворо лайкотона гузорен. лайко шумо сабаби болоравии наворо мешавад. наворо ки тоб рафт, худо хоҳад хонаҳо савдо мешавад. баъдан телеграм канала дар бораш гап мезанем бачаҳо. гузарен дар оҷа бо хонаҳои арзон квартира монда мешавад. тамошо кунед. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ҷайҳун дар Қумсангири пешина Ҷайҳуни ҳозира қарор дорад. деҳаи Навобод. нархи зур бачаҳо, гарени нархи зур, просто акада сум дар кор савдош мекунад. кадомитон успед мекунед, ина бигиренаш. 130 000 сомон нарх, 6 сотих замин, 2 дар хона дор бачаҳо азиз, савдо мешавад. рақамҳои WhatsApp-и соҳимул рӯи экрани шумо. тарафи бочкаҳои сафед, наздики мактаб, наздики магазин, масҷид, беморхона, свет дора, барои об мега ҳавз дора, ҳуҷҷат дора, техпаспорт карда метем. фақат харидори аниқ занг занен, илтимос беҳуда нороҳат накунед. 130 000 сомонӣ бо муомила карда мешавад. ин марамад одамои сериёзиён аз думи канали Сауду ТЖ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. нафарое ки сумотон камтара барои харид кардани хона, ина варианти бениҳоят хуб, занг зад пурсоншед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Восеҳ, ҷамоати Гулистон, Развилка. аз Восеҳ рафтанда Развилка мешавад ку бачаҳо, роҳ тарафи Душанбе, роҳ тарафи Московский, Фархор мешавад. Развилка норасида тарафи дасти рост мегардем. 10 сотих замин дорад, 5 дар хона дорад, 380 000 арзиш дорад. сари роҳи Фархор Московский, якум кӯча, 5 дар хона, кухни, алохона, баня, навес, документҳо 100%, фақат нотариус дар оформид тамом. оби качалка, водопровод, оби 5, шланг қатъӣ кардагиай. хона бо лои сохтагиай. акада сум дар кор, 380 000. ин тарафҳо дӯстон нарх гарени қиматай. як шахсияте ки сум дар кор савдош мекунад. кадомитон мегирен, ягон дӯсту бародартон хонахар ҳастанд, метонен рақамҳои соҳибмулка WhatsApp ахири 68 рӯй кунен ё ки навора падилиса кунен. хулоса ҳамин хонара мефурӯшад бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. боз хонаи назди ҳавлигӣ гарени арзон равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 3.5 сотих замин, 2 дар хона, 200 000 сомон арзиш бо муомила дорад. 2 WhatsApp рӯи экрани шумо занг зада маслиҳат кард бигиренаш. хона тайёр,
падшпаклёвка тайёр. Калидор, баня, обсвет дора, мактаб, аптека наздикай, масҷид наздикай савдо мешавад. Бо 200 000 сум муомилаи созам карда мешавад. фақат серьёзиё занг занед. монтаж кардагӣ, шикатур кардагӣ, дар тиреза часпондагӣ тайёр, стяжка кардагӣ мегирен, шпаклёвка мекунен, қулинора парта зиндагира сар мекунен. бача азиз, аз Саудотеҷа навор кардан аз шумо дастгирӣ кардан бачаку. лайкотуна гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорем барои реклама дар WhatsApp маро кунен, ман реклама карда фурӯштам мегзорем иншоалло. бача азиз, оиди хона 3.5 сотих замин, 3 дар хона дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз 200 000 сомон савдо карда мешавад. бача азиз, дӯстони азиз, нафарое ки аз YouTube наворои Сауду ТВ-ра, наворои Сауду ТЖ-ра тамошо карда наметонен, мо махсус Telegram канал кушодем. силкаша дар таги комментария ҳамин видео мегзорам. гузарен, тамошо кунен, подписатсия кунен. дар инҷа мошинора, хонаҳора, заминора, квартираҳора аддели бо маълумотош бо качествои баланд, сифати баланд мемонем. иншоалло ки маъқултон мешавад. ҳозир дороен дар Telegram канал подписатсия кунен. чизе ки мисол қабул мекунем дар канали Сауду ТВ, Сауду ТЖ, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда фурӯшда мегузорем. мақсади мо дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардани молу маҳсулоти шумо. бача азиз, дараф тамошои навор лайкотуна гузорен. лайкҳои шумо сабаби болоравии наворо мешавад. чӣ қадар лайк зиёд шавад, наворо тоб меравад. худо хоҳад ҳамин хонаҳо, заминҳо савдо мешавад. ҳаракат карда бетараф набошен. дастгирӣ аз шумо, наворои ҷолиб аз мо. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба чормин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор дар кӯчаи Суд мега назди мактаби 1 духонага масоҳати 70 метри квадратӣ дар панҷум ошиёна 395 000 сомон нарх ки боз муомила дора. дар WhatsApp-шон занг бизанен, чахчах карда бигиринш. 395 000 духонагаи 70 квадратный метр. ҳай ремонтоша мебинен кадом ҳолат, хона кадом территорияда қарор дора. бача азиз, дар панҷум этаж духонагаи 70 квадрата 395 000 сомонӣ. хеле нархҳо бачаҳо, хеле масоҳат қати камай бачаҳо. ҳарчанд ки ҳай 395 000 ам бошанде ки дар сентри шаҳри Ҳисор бачаҳо азиз. ремонтшам фасон замонавӣ кардагӣ 70 квадрат сехонагаи гарени зур мешавад. ҳарчанд ки духонага кардагӣ. ҳай бо далши занг бизанен, чахчах кунен, бигиренш. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи равонкардагӣ қабулкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж масоҳати 53 метри квадратӣ духонага ноҳияи Фирдавсӣ дар поёни Корвон вади пост мега 2 километр дуртар. якум ошиёна ҳуҷҷат шартнома маълумоти пурра бо телефон. духонага 53 квадрат 280 000 сомонӣ нархаш боз муомила карда мешавад. азиз, ина марват дар WhatsApp ахираш 4152 аз номи канали Сауду ТЖ ба дили пур муроҷиат карда метонед. дӯстон, лайкотуна гузорен, дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp рой кунен. рекламаш мекунед дар YouTube канали Сауду ТВ, Сауду ТЖ ва дар якчанд YouTube каналҳои дигар, боз TikTok, Instagram, Telegram ҳаракат карда дар кӯтоҳтарини муддат савдо мекунем. иншоалло метем. бача азиз, дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар диагностика 46 микрорайон. як ҳуҷрага масоҳати 30 метри квадратӣ, шашум этаж, 46 микрорайон Душанбе, 370 000 нарх. рақамҳои WhatsApp ахираш 9910 занг занен. як ҳуҷрага бо ремонт, бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. отопление, телевизор, стиральная машина, холодильник, кухня, гарнитура, шкаф, диван, хоб, кондитсионер, термикс дар чораҳаи 46 қарор дора. 370 000 арзиш дора.
одамои серьёз метавонанд занг зада маслиҳат карда бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар сеюм этаж, масоҳат бошад 33 метри квадратӣ. Сеюм этажда 33 квадратный метр. 400 000 сомон, 7 километр, кӯчаи Айнӣ, шаҳри Душанбе, наздикии дарвоза. 400 000 арзиш бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ремонт замонавӣ, кондитсионер, стиральная машина, диван, хоб шифонер, холодильник, кухня, гарнитур. хоб чихеле ки дар видео дидестен дар раст нестен кадом ҳолат чихел қадора, ҳамин ҳолат 33 квадрат 400 000 муомилаи соз карда мешавад азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 27 метри квадратӣ дар территорияи Сирк, шаҳри Душанбе қарор дорад. 360 000 арзиш дорад. хона дар Сирк сеюм этаж, доми 4 этажа, рӯ ба рӯи зданиёи Арвис мегӯяд. охири нарх арзон намешавад. илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ 360 000 сомон, 27 квадрата. дар ватсапшон ахириш 50 536 аз нӯи канали Саудо ТЖ занг зада метавонед бача азиз. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 3 сотиқ замин, дорои 5 ҳуҷра дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. срочна фурӯшӣ 3 сотиқа 5 ҳуҷрага 390 000 сомон нарх. ин тараф хонаҳо дӯстон азиз хай камтарак хонаҳои стари пешрасохтагӣ, ин тараф бо хонаҳои нав сохтагӣ ҳастае. ремонтҳошам бад нест, фасон замонавӣ. 5 ҳуҷра обшӣ, 3 сотиқ замин, 390 дар ватсапшон ахираш 84 84 занг бизанед, бигӯед ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардем. дӯстон азиз, чизе ки қабул мекунем ҳамон хел мехонем. хонаҳотона, квартираҳотона адресоша пра нависонро кунед. баъдан қисми дохили хонаҳоро ҳам видеонавор карро кунед. мо рафти наворда пешниҳоди мардум кунем. мардум да фаҳмо бошад ки хона чӣ хел кадом ҳолатда қарор дорад бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яъне ки хонаи будастае. хонаи назди ҳавлигӣ бахшиш 5 сотиқа 3 ҳуҷрага дар шаҳри Бохтар, Кушониён, ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 330 000 нарх. рақамҳои 41 ватсапи ахири соҳибмулкай. хонаи ҳавлигӣ навсохтагӣ 3 дар хона, 1 то веран, кухни, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, тапчан, подвал дар сурат маълум ҳастае. нархаш 330 000 боз муомила дорад бача азиз. занг бизанед, чахчах кунед, бигиред. хонаи 12 5 сотиқ замин 3 ҳуҷрага. дӯстон, ирӯза навор ҷанба чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далчи бо барои қабули реклама муроҷиат кунед. хона, замин, мошин чизе дорен дар ватсап рекунед. ба дили пир худо хоҳад реклама карда фурӯшта мегузорем. зиндаву сарвалом бошед.